ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро, шикоятҳо хеле зиёд шудааст дар масъалаи залатаи корона. Дар бисёр ҳолат бародаро хабардор нестанд, лекин дар номшон аз залатаи корона қарз мегиранд 200 000, 300 000, 400 000. мо истодем фикр кардем, анализ кардем, як хулоса бар омадем ки беҳтарин мешавад як 4 правиларо ман дар шумо мерасонам. Агар ки шумо риоя кардем бародаро, ба сари баланд мегарден, ягон проблема намешавад. Якум, мутаассифона ҳамин хел вақту соат омадагие ки дар гирду атроф боварӣ мондагӣ нест. Яъне чиро дар назар дорам? Телефонотона ҳар кас да натин. братана, родное, ма хомерам вай телефонбозӣ мекунам, нест. Родноитон фақат дадатона, падартона. ҳозир родною бародарӣ мондагӣ нест. Агар рафто одамие дар гирду атрофтон боша бародарои дастоинӣ, сахт қадр кунед, сараш натин, чунки нидастоиниё бисёр шудагие, лицемеро бисёр шудагие. Дарутон механда, даруншон сиёҳай бародаро. Алло барои рӯз ҳамамона ҳидоят кунам. Ман аз рӯи таҷриба гуфтасам, чӣ хеле ки дар номи як бародар амраш таги 300 000 аз залатаи корона сум гирифтагие, гуфтагиш нестай. Баъд 4-5 моҳ вақти аз залатаи корона занг мезананд, баъд пробиват мекунанд, карта партакати, баъд мефаҳманд ки ҷурашай. Мегам ман аёдам ромата да бигум. ҳамин бародарие? Не, барои ҳамин бародаро телефонотона якам доверият накунед ҳар каста. Дуюм, вақте ки ягон бародар пештон мебиёям, мисол мегам ман проблема дорум, дар номи дар залатаи корона омада 200 000 бигӣ, 300 000 бигӣ, 100 000 бигӣ, ба ман метимад братан, як моҳ пас, як моҳи вай 5-6 сол мешавад, ё ки 10 сол мешавад, ё ки вообще тамом аётон мебуред, ҳам бародаритон гум мешавад, ҳам сум давай мемонад, ба шумо азоб кашидаи сума метин. Сеюм, авито, аренда, страховка, ҷои кор, подработка ё ки дигар ҳолатҳо вақте аз шумо ҳуҷҷат мепурсанд, паспортотона селфи карда, регистратсиятона равон карда, вақте шумо равон мекунед, не толка залатаи корона, даже дигар микрозаймкати ҳам ай номи шумо кредит мегиранд. Барои ҳамин дар ин масъала сахт эҳтиёт бошем бародаро, бовар накунед, даже агар тоҷик бошад. чорум, самое главное, мутаассифона бародарои бо ном тоҷик ҳозир ҳамо истифода бурдастиям бародаро, мо дидем, бачаҳо мо дар расондан, но даниёшон нест. Ситуация чӣ хеле? Вақте шумо регистратсия мекунед, меган телеграм да шумо да пешниҳод мекунад, мисол бисёр группҳои тоҷико да ҳастанд ку мо регистратсия мекунем, подработка дорем, мошина аренда метем, любой путём ҳуҷҷатҳои шуморо мегиранд бародаро, регистратсиятонро мегиранд, аз залатаи корона ё ки аз дигар микрозайм ба ҳуҷҷатҳои шумо ана кредит мегиранд. бале шумо дуруст фаҳмидем бародаро. Кадешон ҳозир мегӯянд вай селфи накунад намешавад, мешавад бародаро. любой кор карда мешавад. ҳамин паспортон боша, регистратсиятон боша, бисёр микрозайме ки просто так 20 000, 30 000, 40 000 метиҳад. Баъд аз як моҳ пас у пул медонед чанд сум мешавад. Ва основной чизе ки бародаро вақти хитом просто дидау дониста аз залатаи корона сум мегиранд, дониста монед ки фоизои ваё ганда баланд бародаро. ҳамин кредит худаш ҳаромай. Но то, что золотая корона мекунад бародаро, вақти 100 000 то 400-500 000 мехезад. Ма дидагим бародарое ки миллион уже қарздоранд аз золотая корона дода наметонанд. ҳатман ба дигаро расонед бародаро ва в ближайшее время иншалло мо ҳаракат мекунем, якамта дига информация бигирем, процесси удалит кардан ва тамоман просто истифода набурдани золотая корона дар шумо мерасонам ва конечно судебный пристав то, что то реакцион мерад ё не. Рӯзои наздик видео мекунем. Ассалому алейкум.